شما توجیکه نکی درفته در راستی زندگی خیلی آدمای پست همه خمیگون برای که دیگه خیلی گفتن همیشه یا نمودی اوروینی پست است далбоёб در Россия Парсия Исус гашта Instagram узбеком бори тупой далбоёбо ми хатон як ебланы на как кор мекине аму ай охако ай алибастрет мисол зиёд ягон чи дига нами о масшидам адресу я патате я пата хабар гирем вақти мастидам кайф кадестин о кайф кадестам надурегум кайф не зан апа хвар Исус намедонем ки занат кати кия мумкин зан омада инстаграм гапу чап акай рустам ба гавза дега ки шумо тоҷико гуфтига миллатчигӣ мекунем гуфтига шумо тоҷико да уровени пастен ҳаме хе уровени паст ки меравем гуфтига ҳаме як хела такси ай таксиги боло хеста наметоне як хела тами стройка ай дарони ҳамо оҳаку ай либасрат намебуро гуфтига икиоз мисол шумо такси кадастен ремонт кадастен хами тоҷик бо чикор мекунад ҳама кори тозаш ёки ягон магазин савдо кадастай ёки такси кадастай ёки ягон чи дига кадастай максимум хай ҳаста одамое ки более-менее хеле образованӣ хондагӣ дар бизнес ягон чи мефаҳмад ягон ошхона ҳуй кардааст ёки ягон чи дига кардааст суми тоза ёфтаистааст молодец лекин одамое ки нахе миллатчигӣ пилачигӣ сум аму урвинто намехеле яъне такси ҳам ки такси меирай ауда зиёд намешай дар чӣ мегам дар стройка кор мекунӣ аму ай охако ай алибастрет мисол зиёд ягон чи дига намебинӣ ки чӣ гапа 5 моҳ 6 моҳ пеш то худо вақти балниса мерафта анализ пурӣ ба дакфунат гӯҳ надошт ки анализ пурӣ ака фаҳмидӣ ту просто ҳурматата гум кардаистӣ ҳурмати худта гум кардаистӣ бо уқа ки ту мардуми ҳамин тоҷика стройка путройка гуфта издиватса мекунӣ ку гап мезанӣ қабеҳ мегеншон ту изо намекашӣ рустами кав ти як бор хита аввал давоина бин ҳамин сурати хита як бор давоина бин ва аллоҳи қасам матра мебинам изо мекашум айти ба ҳамин видеот аймитама изо мекашум ба ҳамун барномаи ташкил кардагид қори ҷура салом алейкум ҳамада ман ҳамин камтарак дар бораи ҳамин рустами кали фантамас гап занам як видеошо тамошо кардам хела гапҳои безеб мега чӣ хел медонед шумо конкурс кардагия дар ҳамин вақти новақтӣ дар ҳамин вақти проблема дар ҳамин вақте ки мисоли гап вообще вазъиятҳо безебай ва худаш медона прекрасно медона ки ҳамин 95-90% билети ҳамин конкурсҳоро ҳамин бачаҳои муҳоҷир мехаранд ира ҳама медонанд не ки болои ҳамин қа болои ҳамин қа проблема болои ҳамин қа одамо мардистанд конкурса сар кард иш хай майли конкурса сар кард бо гапҳое мега ки вообще дар ягон ҷо туғрӣ намегирад хела гапҳои безеб мега ман тира гуфтанӣ ме гӯҳи қоқшидагӣ ака ирӯз харатира айо гузашт ака 4 тангара диди ирӯз каналат соз шид ака гуфти ҳамун гапҳо дига одамои бесумбатира дар назари ту музои гӯҳи госумкунӣ шиданд мега ки касе мехаре бихар касе ки пул надоре мисолига пухтона ба и дараҷа ба и чиқириёра набарен ки нони хӯрданӣ ё ки ягон чиз дига наёвинда ака мисолга ҳичен одамое ки сум надорен ҳичен ака ту фантамас 1 сол 2 сол пеша ёд биёр ту кӣ будӣ ту худат ҳаром медонӣ дар ҳамин ғарибӣ вазъият чӣ хелае ва худат дар ҳаминҷа будӣ ҳамаша прекрасно медонӣ ирӯз хестай сатон мекунем баъд чӣ гуфтанем ҳамин тоҷикистон 9 миллион 10 миллион аҳолӣ дошта боша ози мегирем просто як шаҳра регара мегирем 100% 80% қариб узбекан 85 даже 90 тоҷико ҳастану каман шартуз чилчорчашма қумсангир тарафҳои ленобод ҷабор аз бекоям
Чехов полностью узбекоям, Ленинский район полностью узбекоям. Ами хотир ами хатон як еблане нахуй чё мекне миллатара. агар ута суми калон дар кор боша буро кор ку, буро кор ку хи ҳеҷ намеша ба фикрам ка мардум кор кадестиям трам буро кор ку гуфтам барада тиҷи мужикша камтарак мужикша ба худо қасам ман ҳами камтарак дар бораи ҳами рустами кали фантамас гап занам видеота дидам задиват кади сари нами қадар дам кадаги кали фантамас я марда калони ман ака ба насиҳата нашидам ине ки худет я марда калони худет медони наход оқа туппой боши ки бихези дар ин бора ам хеле видео куни прикол анка биё чақчақ мекунем ҳей шумо дига гап надорем фалоним дар сари фалонат ту масҷидаист о масҷидам адресо япатате япата хабар гирем вақти масҷидам кайф кадестим о кайф кадестам надорегам кайф بیان اینجا آدم های زور بگم زور ایده وقتی هم کانال دا توزه میکنی کن وقتی هم قرار میکنم نه زن اپا خوار ای سوسه ای چیزا مرا نه میگیره اگر شما مرا زدیور کردنی باشین برای که نه اپا دارو نه خوار پدرم ندارم پدر مردگی لیکن اگر مادر من قرار کردنی باشین مرامت یک سال دو سال پیش یاد بیار تو کی بودی خودت حرام میدونی در همه غریبی وضعیت چی خیلی و خودت در همه جا بودی همشه پریکرست نمیدونی یه روز خسته خیلی گپای بیزه میگوی و بشه گپای در اسلام در همونجا طوری نمیگیره تو پادای چیزاتی خیلی گپا میگو گپای کفر گپ میزنی که او شهر карантина у проблема у шаҳре типа ма да похуя як гапи маънеита ҳами гапа дура дар шаҳри мо нестай ко ҳаром охи хеле гап задан дар кор нестай то алҳамдулилло мусалмони паданалат иш проблема и шаҳрай ҳо проблема и шаҳране ки да фикр намекунӣ дар ҷа ҳамватанои то азоб кашистан гишнаву ташна бекорӣ чанд кас тоҷикаи данё гузашт худо ҷошуна ҷаннат куна ва падару модаршона сабру тоқат бития сар нахезай худ ба и гапот ҳамун даҳана дар пишти сари кали фантамасат буромадаги боша акид ма вапшети да ҳайронум акид имрӯз камтарак сум коркади дига ҳам хеле одам гап мезанад ту ёд надори яъни зораву нола мекарди подпишига подписаться кне илтимосе подписаться кне ки гуфти ширек калон мекунанд чиз мае ака ирӯз подписчикот бисёр шид ака сума диди дига ин намета дига гап мезани қади мардум хитак гуфти ҳамун гапо ким мегирӣ ҳами гуфти ҳамун гапо масти хитармад ки одам хеле намешава одам ҳами бояд ҳама вақт яхе бестата мисол гап чанд суме кор мекунӣ баъд дига одамое ки сум кор намекунанд сум надоранд дар назари ту я воздух шидан шидан дига ҳичка нестанд гӯҳи қоқшидагӣ охи ака нав як сол ним сол шид пула дидай дига ҳами мегӯям ку нодида дид яке ритрам ҳам хеле шидай бачаҳко касе дар ғарибия дар ҳамин карантинаи худо нигаҳбонтон боша вақтона эҳтиёт кунем боқиам дар амони алло бошед